Ассалому алайкум бародаро ва подписчикои муҳтарам. Ина бародарои рӯзи чорумай. Ҳамирӯз мо где-то ним соат сёмка кардем. Мумкин е сеюм ё чорум қисм ша ҳамин чиз 10 минута не ки барои пафтани мо осон ша. Я 10 минуташ қариб 1 гигу 300 мегабайт меша. 1300 мегабайт рафта са дер мегзара интернет Тоҷикистон сусте. Яна ки бародаро ҳамин лои ҳам қахшрӯи рафта са ки где-то 10 минут пеш ин намиҷара засикат кардагирда ин нашад ин намиҷа бад хай видеои пешнаро тамошо кунед мебинед ча и ҳам давоми ҳам видео ин ам қурморо ки деса ҷошид ин ам ёро монда уже 3 метр шид хай 10 метр 10 минут камтара хай зиёдтар мисолам 15 минут 3 метр зиёд рафт як қурми чӣ биёрмада гирифтем ноз бо мебинем ша неми лавла партема лавой хелиги мепартем шоз хай гур мекунем ина нигах кунем ина 1:16 рафт дига мекунем ҳамда чанд секунд чӣ хеле мешавад чанқа меравад где-то ма 20 сантиметр партам чанқа партам хай баъди бояд ним метр дига мепартам чанқа меравад 1:16 буд ина 1:32 шид секунд рафте се бародаро дидед уже аккаунтар баракам парта бошам сиёмка ма хел рост кардисам рост намудед гакне чанқа рафте се ами лой ба қудрати худо айна ин тарафаш памиш чанқа бошад 6 метр зиёдтар 6 метр гӯда намедонам тавонам лавянамро рафте се айла то лавянам чиза уҷо танги вулкан ина я минуда дидед расидаг ами 20 сантиметр зиёдтар буд хайна 20 сантиметр да я минуд расид ана ка ҳозир ку я примерно ним метр шаст чӣ кунем уже вай да расид ним метр гӯй намиҷа бо бачаи парфюми қариб 1 метр шуд унаша ина 2:38 асар карда нигах кунем агар хеле напӯшонаш лои напӯшонам меоям телефонам ҷо монем чӣ гап мешава ҷумида бошад май тарафшна қурмакамона гар пауза накунам опа рафтесе камераш так ҷойра дар лои наравам то ина узбекма секундира бинам рафтесе рафтесе бародаро нема ту чени памяти телефону пуршида намҷар намеҷумонем телефона хто нагон чира засикат маълум мекунед ки што бида чанқа рафтесе бигзори неми инами дидед иҷа то иҷаро омодагӣ ку бинем да 6 минут то чанқара мешава телефон мо намеҷумон дар замин мондагиам иҷа партаги қурмон қариб расидесе инаш тофтесе инаш неиҷа ма қурм мондагиам қариб расидесе байна омадесе ҷоя метофтагим телефона меғалта пушт намешид кушудай ин наздикои нами чиз опа
турғалтид кичуғалтиди. Эй, нав баландиш парту. Ҷои кам тахқиқ қоқ тофтисайку. ها نه نه ما ایدو میدم چی اون یام خیلی اومد ناز بسگ نه تنینم اوپا ایستاده کامیرا می توفت بشم بینم قرون پارتیم اوپا اون کس میگه میگه چیکو کسانی نه قرون پارفتگی اون نگاه کنه памяти телефонам қариб омадеса то пуршиданша запис мекунем бародаро